духтурош ёрдам мекунанд, тавбат мекунанд. Салом алейкум, бародаро, ако, хоҳаро, додаро. Ман модари 5 фарзанд, бешавҳар, ин духтарак маиб, ин бачам ношунаво, нобино, инашам ай тарафи мардонагиш 3-4 оператсия дорам. Ин духтар ман як бор оператсия кардам, дигар зурум нарасид. Илтимос аз шумо ҳамчун модари танҳо хоҳиш мекунам, ба мо дасти кӯмак дароз кунед, ёрдам мекунед, ҳамин фарзандома ҷамъ гир кунам. Дар хонаи мардум шиштагӣ 6 моҳай пули иҷора надодам. Ҳамин бачаҳакома ба по бихезонам. Духтаракам 18 сола, ҳамроҳоира мебинам, ман хуни ҷигар мешавам. Илтимос аз шумо хоҳиш мекунам, ҳамчун модар, ҳамчун апа, ҳамчун хоҳар ба мо дасти ёрӣ дароз кунед, кӯмакам кунед, ақаллан фарзандома ба по бихезонам. Больницаҳо мебарам, мегӯянд шифо меёбад, не ки як бор ду бор мебарам, дигар зурум намераса барои табобат карданашон. Ин бачама 1 сол пеш оператсия кардам, боз 3 оператсия дига дорад, дигар зурум намераса ки ақаллан барам як бор нишонаш бидам. Ҳар саҳар мехезам, мега дард мекунам, оча дард мекунам, лекин намедонам куҷо бирам, пеши ки бирам, дард ма ба ки бигӯм. Илтимос аз шумо ҳамчун модар хоҳиш мекунам, ба ҳамин духтарам, ба фарзандом дасти кӯмаки худа дароз кунед. Кӯмактона дареғ надоред. Шароите надорам, ҳама хонаом хунук, як хонаи гармдор минам, 5 фарзанд қати даҳами дару. Мактаб намераванд, либоси ҳалол надоранд, як рӯз мераванд, як рӯз намераванд. Пеши ки дод бигӯм намедонам. Духтарам 18 сола. Илтимос, бародаро, ба мо дасти кӯмаки худа дароз кунед. Бародарон, хоҳарони азиз, аз кори хайр шубҳа накунед. Ҳар картае мебинед дар навор картҳои худмай, ҳар кадомед ки хайр мекунед, Худованд баракатон тия. Кадомед ки наметонед, дар ҳаққи фарзандом дуо кунед, боқӣ дар амони Худованд бошед. Ҳазор раҳмати Худо.